ман вайро намегирам. ин ҳеҷ ҷои тарс надорад. мо дар фикри хушбахтии туем. бисёр оилаи хубанд, бою бадавлат. бадавлат? шумо чӣ? маро мефурӯшед? ту чиҳо мегӯӣ, духтарам? магар ин тавр не? ту акнун калон шудӣ. бояд худат ҳамашро фаҳмӣ. лекин ман намефаҳмам. барои чӣ ман бояд бо одами дӯст надоштаам издивоҷ кунам? ман ӯро тамоман намешиносам ку. ман ҳам падаратро бори аввал танҳо дар тӯи арӯсии худам дидам ва ҳеҷ воқеъ нашуд. бубин чӣ қадар солҳо бо ризояту муҳаббат зистем. ҳоло замона дигар аст, модар. давру замон доимо яхел аст. сари худатро бо ҳар хел андешаҳои аҳмақона пур накун. дӯст медорам.